ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. қиссаи навбатиро барои шумо пешниҳод мекунем. аз ҳама шумо хоҳиш бо диққат то охир хуб гӯш кунед. дар замоне бари кӯҳи бузург як деҳае буд. дар он деҳа ҷавоне бо номи Суҳроб зиндагӣ мекард. бисёр ҷавони хуб буд ва дурадгори ҳамон деҳа буд. аз кӯҳҳо тахтаву чӯбҳоро оварда ба мардум молҳои лозимаашонро омода мекард. суҳроб дар хурдиаш танҳо бо модараш зиндагӣ мекард. модараш зани меҳрубон ва бисёр зани чолок ва босаводу доно буд. онҳо дар як кулбаи хурдакак зиндагӣ мекарданд. хонаашон гарчанде хурдакак бошад, вале барои суҳроб ин хона пур аз меҳру муҳаббати модараш ва инчунин ҳатто аз қасри подшоҳ дида зебову бузург буд. шабҳо модараш ӯро бар оғӯш гирифта афсонаҳо нақл мекард. модари суҳроб паррандаҳоро дӯст медошт. рӯзе дар саҳро ҳезум ҷамъ мекард, ногаҳ як бумеро дид. буми хурдакакро дид, ӯро ба худ гирифта ба бачааш овард ва гуфт: писарам, бин ман бар ту чӣ овардам. шунидам ки бумҳо доно ва боақл мешаванд. шояд дар ин ҳикмате дошта бошад. писарам гуфту ба парвандаи наздаш буда як каме озуқа дод. бале, модарон ҳамаш меҳрубон мешаванд. суҳроб низ меҳрубонии модарашро дида шод мешуд ва бе модараш ин дунёро тасаввур намекард. аммо суҳроб намедонист ки умри инсон кӯтоҳ аст ва рӯзе модараш ӯро тарк мекунад. инро намедонист. дар ҳамеша суҳробро дӯстдорӣ мекард ва оғӯш гирифта ӯро бу мекашид ва мегуфт: писарҷонам, ҳаёт доимо ба рост ҳаракат намекунад. вақташ ки расад, мехоҳӣ вақти гузаштаро пас гардонӣ, аммо ягон чорае намеёбӣ. рӯзҳои хуб фаро мерасад, ҳамаш хуб мешавад, аммо афсӯс ки дигар фоидае надорад. писарам мегуфт. суҳроб ки писари 7 сола буд, баъд аз шунидани суханони модараш ки медид чашмони модараш пур аз об аст, чизеро дарк намекард. албатта ӯ хурд буд. ҳоло барои ин суханҳоро дарк кардан вақт дар кор буд ки ҳамаро дарк кунад. рӯзҳо паси сар шуд. рӯзе аз рӯзҳо модар аз сандуқаш як қумсоати хурдро гирифта гуфт: ин аз бобоят монда аст. акнун соҳиби ин соат ту ҳастӣ. модар ба писараш нигоҳ карду гуфт: писарам, ҳар як имконият аз инсон интихоб талаб мекунад. аммо дар ҳаёт аз ҳама интихоби сахт ин гузаштаро тарғиб додан аст. фаромӯш накун ки гузаштаро баргардонида намешавад. тақдир ин сирри худо ҳаст. гуфта оби чашмонашро пок мекард. албатта модар медонист ки бемор аст ва рӯзе ин писари хурдро тарк мекард. аз ҳамин сабаб ин суханонро мегуфт. суҳроб ки кӯдак буд, ба суханони модар аҳамият намедод ва бо ҳамон соати модардода бозӣ мекард. аз байн моҳе гузашт. модар ба як дард мубтало гардид. рӯз то рӯз аҳволаш бад мешуд. ҳамон рӯзҳо баҳор фасли худро бар олам мекушод. модар бори охир писарашро оғӯш гирифта бо садои хаста гуфт: писарам, аз ман розӣ шав ва ба тақдир тан бидеҳ. умри ман то ҳамин рӯз будааст. худо туро дар амонаш ҳифз кунад. гӯён ҷонашро супорид. суҳроб чизеро нафаҳмид. ба назди мӯйсафеди ҳамсояаш рафта гуфт ки модар чӣ ҳол дорад. мӯйсафед вақте омад, аллакай ҷони модар баромада хоб буд. мардуми маҳалла ҷамъ шуданд, аммо барои суҳроб ин дунё чунон вонамуд буд ки дигар чизе барояш арзанда набуд, чуноне ки барояш ҳаёт тамом шуда бошад. омад, модарашро оғӯш гирифт. модар, модарҷон, илтимос, чашмонатро боз кун. модар гуфта доду фиғон карда гирья мекард. аммо аз модараш
ҷавоб нест. аммо садои ғайриоддие меомад. аз зиёд будани одамон як мори сиёҳ ба берун баромада ғайб зад. аммо инро ҳеҷ кас ҳис накард. аз ҳамин рӯз барои Соҳроб рӯзҳои вазнин оғоз шуд. танҳоӣ, ғаму дард ва ҳар шаб дар ёди модараш гирья карда хобаш мебурд. акнун дар болои сари ӯ модараш нест, ки ҳангоми ғамгин шуда оғӯш гирифта ӯро ором кунад. Соҳроб ҳар гоҳе қумсоати модар тӯҳфа кардаро медид, модарҷон гӯён гирья мекард. агар илоҷаш мебуд, вақтро ба қафо бозгардонида, туро зиёд нигоҳ мекардаму дигар аз наздат дур намешудам, мегуфт бо алам. аз байн солҳо сипарӣ шуд. Соҳроб ба синни 18 даромад. рӯз як духтареро дид ва ӯро ногоҳ дӯст дошт. ин духтар Гулнора ном дошт. духтари хеле зебо ва аз оилаи бойтарини ҳамон деҳа буд. ба ин нигоҳ накарда ҷавонҳо дар ишқи ӯ духтар девона буданд. Гулнора бошад медонист Соҳроб бачаи вазнин ва камгап аст. аз ҳамин сабаб Соҳроб ба Гулнора писанд буд, аммо инро гуфта наметавонист. Гулнораро бе хости худаш падару модараш ба дигар кас ба шавҳар доданд. гарчанде ки Гулнора ба ин розӣ набуд, гирья мекард, доим дар фикри Соҳроб буд. албатта зиндагӣ чунон дарс медиҳад, ки то гузашти вақт одат мекунӣ. инчунин Гулнора низ бо гузаштани вақт ба ҳамон шавҳари худ одат кард. меҳрубониҳояшро медид ва ӯро дӯст дошт. ниҳоят кӯшиш кард, ки то ин ҷавони зебои Соҳробро фаромӯш кунаду дар ишқи худ дар дили худ гур кунад. Соҳроб бошад боре натавонист, ки гӯяд, ки Гулнораро дӯст медорад. аз ҳамин сабаб дар афсӯс буд.